ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чанд дақиқа пеш ҷангори машҳур ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC рӯзи 25 феврал дар турнир UFC Fight Night мегузаронад. ва дар ин навор мо ба шумо мегӯем ки рақиби Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC кӣ шуда метавонад. боварӣ дорем ки навор хеле навори шавқовар аст ва ба шумо писанд меояд. агар омода бошен лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метавонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, пешакӣ огоҳ мекунем ки айни замон номи рақиби Нурулло Алиев маълум шудагӣ нест. дар ин навор мо бо шумо тасаввур мекунем ки UFC ба Нурулло рақиб аз топ 15 доданд ва худи ҳозир мо бо шумо якҷоя ба Нурулло рақиб интихоб мекунем. ва кӣ медона, шояд ки рақиби интихоб кардаи мо дар ҳақиқат рақиби Нурулло шавад. барои Нурулло рақиб аз топ 15 интихоб кардан, албатта ки мо ба рейтинги вазни сабук меравем ва мебинем ки киҳо дар он ҷо қарор доранд ва киҳо берақибанд ва рақиби Нурулло шуда метавонанд. чӣ хеле ки мебинем чемпиони вазни сабук Ислам Махачев аст. якум рақаби рейтинг боша ин чемпиони пешинаи UFC Чарлз Оливера аст. мо Оливераро ба рӯйхати худ ҷой намедиҳем, чунки ӯ нав муҳориба гузаронд ва дирӯз гуфт ки истироҳат кардан мехоҳад ва ба наздикӣ баромад кардан намехоҳад. ва ҳамчунин ман боварӣ надорам ки чунин муҳорибаро ба Нурулло медиҳанд. барои ҳамин мо Чарлз Оливераро аз рӯйхати худ хат мезанем ва мегузарем ба дуюм рақам. дар ҷои дуюм Дастин Порье ҷой гирифтааст, аммо ӯро ва панҷум рақами рейтинг Майкл Чендлерро хат мезанем, чунки онҳо аллакай рӯзи 12 ноябр бо якдигар меҷанганд ва ғолиби онҳо шояд ки довталаб барои камарбанд шавад. дар ҷои сеюм Ҷастин Гейҷ ҷой гирифтааст. ӯ низ дар рӯйхати мо ҷой намегирад, чунки Гейҷ танҳо дар муҳорибаҳои калон ё ин ки танҳо барои камарбанд меҷангад. аз ҳамин сабаб ӯро низ хат мезанем. дар ҷои чорум Бенил Дарюш қарор дорад. айни замон Дарюш муҳорибаи таъиншуда надорад, аммо худи Дарюш гуфт ки ӯ ё ин ки барои камарбанд меҷангад ё ин ки зидди рақибони топ 5 ва ё ин ки зидди Рафаэл Физиев. ва ман фикр мекунам ки UFC муҳорибаи Дарюш зидди Физиевро ташкил мекунанд. барои ҳамин дӯстон мо Дарюш ва Физиевро аз рӯйхати худ хат мезанем. дар ҷои ҳафтум чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл Досанос қарор дорад. ӯ низ айни замон муҳорибаи таъиншуда надорад, аммо дӯстон, ман фикр мекунам ки Досанос барои чунин муҳориба розӣ намешавад, чунки Досанос айни замон танҳо муҳорибаҳои пулӣ мехоҳад. чанд муддат пеш ӯ ҳатто барои муҳориба зидди Ислам Махачев розӣ нашуда буд. гуфта буд ки Ислам дар топ 10 қарор надорад. аз ҳамин сабаб мо Досаносро аз рӯйхати худ хат мезанем. ва ана акнун дӯстон ҳамаи кор шавқовартар шуд. дар ҷои ҳаштум Матеуш Гамрот қарор дорад ва ӯ метавонад ки рақиби Нурулло Алиев шавад. барои чӣ? барои оне ки ӯ зуд ва ногаҳонӣ дар рейтинг пайдо шуд ва зуд ба боло рафт ва айни замон ӯ дар муҳорибаи охирони худ шикаст хӯрдааст. ва боз Гамрот ҷангвари машҳур нест ки барои худ рақиб интихоб карда тавонад. барои ҳамин дӯстон ман фикр мекунам ки агар UFC хоҳанд, пас чунин муҳорибаро ташкил мекунанд. аз ҳамин сабаб мо Гамротро дар рӯйхати худ ҷой медиҳем. дар ҷои нуҳум Арман Царукян қарор дорад ва ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди 11 рақам Дамир Исмагулов мегузаронад. аз ҳамин сабаб мо ҳардуи онҳоро аз рӯйхати худ хат мезанем ва мегузарем ба 10 рақами рейтинг Ҷейлин Тёрнер, ҷангваре ки қариб ҳеҷ кас ӯро намешиносад, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 10 қарор дорад ва ҷангваре хеле хатарнок аст. Тёрнер дар UFC аз соли 2018 баромад карда истодааст ва ӯ рақиби Нурулло шуда метавонад. ҳозир мегӯем ки барои чӣ? Тёрнер ба UFC ба монанди худи Нурулло Алиев бо тариқи Dana White Contender Series омада буд ва дар якум муҳорибаи худ дар UFC ба ӯ рақиби топ Висенте Люкеро дода буданд. барои ҳамин чӣ гуна ки дар дебют ба ӯ рақиби рейтингӣ доданд, ҳамон гуна метавонанд ки акнун ба ӯ рақиби дебютантро диҳанд. барои ҳамин мо ӯро ба рӯйхати худ ҷой медиҳем. 12 рақами рейтинг Дэн Хукер. дӯстон, медонам ки бисёри шумо дар комментария менависанд ки Дэн Хукерро рақиби Нурулло Алиев дидан мехоҳед,
аммо ҳозир ин чиз ғайриимкон аст дӯстон, чунки Дэн Хукер муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 12 ноябр зидди Клаудио Пуэлес мегзаронад. Барои ҳамин Хукерро мо аз рӯйхати худ хат мезанем ва мегзарем ба 13-ум рақам. 13-ум рақами рейтинг ин Конор Макгрегор аст, аз 14-ум рақами рейтинг бошад Тони Фергюсон. ин ду ҷангвар рақиби Нурулло Алиев аниқ шуда наметонанд ва сабабҳояшро мо дар навори гузашта гуфта будем. барои ҳамин онҳоро аз рӯйхати худ хат мезанем ва мегзарем ба 15-ум рақами рейтинг. Дрю Добер. Дрю Добер ҷангвари сахт ва ҳаматарафа аст ва айни замон ӯ ду ғалабаи пайдарҳам дорад. Добер ҷангвари ҳаматарафа аст, аммо дар ҳамаи муҳорибаҳои калони худ шикаст хӯрдааст. Дар муҳориба зидди Махачев, зидди Дариуш, зидди Бред Ридел, аз ду ғалабаи охири ӯ боша зидди ҷангварони тамоман камашҳур буданд. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки агар UFC ба ӯ Нурулло Алиевро пешниҳод кунанд, пас Дрю Добер розӣ мешавад. барои ҳамин мо ӯро ба рӯйхати худ ҷой медиҳем. акнун дӯстон чӣ хеле ки мебинем аз топ 15 се кас дар ҳақиқат рақиби Нурулло шуда метонанд ва агар ки UFC ба Нурулло аз топ 15 рақиб доданӣ бошанд, пас ба фикри шахсӣ ман ин Дрю Добер мешавад. аммо ин чиз факт нест дӯстон. рақиби Нурулло метавонад ҷангваре шавад ки мо ҳатто номи ӯро шунидагӣ нестем. ин навор боша оиди топ 15 буд, яъне мо тасаввур кардем ки агар аз топ 15 ба ӯ рақиб диҳанд, пас кӣ шуда метавонад. боз такрор мекунем ки ин тасаввуроти мо буд ва шояд ки ягон таи ин ҷангварро рақиби Нурулло Алиев нашаванд. ва дӯстон акнун шумо дар комментария нависед ки киро рақиби Нурулло Алиев дидан мехоҳед ва агар ки ин навор 10,000 лайк гира, мо навори тарафҳои сахт ва сустии Нурулло Алиев ва ҷангвари интихоб кардаи шуморо омода карда пешкашатон мекунем. то боздид хонободу сарбаланд бошед.